салом ба дӯстдорони футболи тоҷик. аз даври ҳаштуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум мегӯем. бо мо бошед. даври ҳаштуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум бо истиснои чанд бозӣ мухлисон шоҳиди чанде аз рақобатҳои ҷолиб гардиданд. ин навбат чандин бозиҳои давр бо сабабҳои гуногун ба таъхир гузошта шуд ва ҳоло санаи баргузории рақобатҳои мазкур номуайян аст. ҳоло ҳамагӣ 8 даври рақобатҳои чемпионат баргузор шуд ва ҳарчанд ин охири кор нест, вале дастаҳо аз оғоз мавқеъҳои худро мустаҳкам ва муайян месозанд. дастаҳои сустарин бо умеди раҳоӣ аз охирин хонаҳои ҷадвал бо ҳарифон мубориза мебаранд, вале маълум аст ки имкониятҳои кам ё таҷрибаи на он қадар хуб ба онҳо даст намедиҳад то ба гирифтани холҳо мушарраф гарданд. даври ҳаштуми чемпионат чӣ дарҳамбарҳамеро ба вуҷуд овард хоҳем фаҳмид. дар ин даври рақобатҳо чандин бозиҳо баргузор нагардиданд. ин бозии дастаҳои Динамои Душанбеву Ҳосилоти Фархор ва Сароикамари Панҷу Исфараи Исфара буд. баъзе дастаҳои мазкур бо баргузор нашудани даври мазкур мавқеъҳои худро дар ҷадвал тағйир доданд, вале ин вобастагӣ дорад аз бозиҳои мавқуфгузошташуда. барои мисол, агар Сароикамар ба силсилаи бохтҳои пайдарҳами Исфара монеа шавад, пас дастаи шимоли кишвар барои аввалин бор хол ба даст меорад. агар не, пас Сароикамар бо 8 хол якбора ба мавқеи нуҳуми ҷадвал мебарояд ки он ҷо мавқеи Пахтакорро танг хоҳад кард. сюжетро тамошо мекунем. даври ҳаштуми бозиҳои лигаи якуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни чанд дастаи аъзои лигаи мазкур баргузор нагардид. ин ҳам дар ҳошияи ба миён омадани бозиҳои байналмилалӣ ва анҷоми имтиҳонҳои давлатӣ дар муассисаҳои таълимӣ мебошад ки футболбозони чанд даста банди он буданд. шумораи зиёди бозингарони дастаи Динамо ҳоло дар мусобиқаҳои байналмилалии ҷоми миллатҳои араб ҳамчун аъзои мунтахаби то 19-солаи кишвар ҳунарнамоӣ мекунанд. дастаи Динамо ҳоло дар рақобатҳои лигаи якум таҳти сармураббигии Аҳлиддин Турдиев ҳамчун дастаи наздик ба чоргона бо касби 12 имтиёз мақоми панҷуми ҷадвалро ишғол кардааст. Динамо то имрӯз дар рақобат бо дастаҳои қавитари ҷадвал аз ҷумла муқобили Ҳулбуки Восе ва Райгар Тадазу Паншери Балхӣ ба шикаст рӯбарӯ шудааст. дастаи мазкур имсол бо ҳайати пурра тағйир ёфта ки анқариб ҳамаи бозингаронашро футболбозони ҷавони то 19 сола ташкил медиҳанд ба арсаи рақобат ворид гардид ва муқобили дастаҳои таҷрибадори лигаи якум арзанда рақобат нишон медиҳад. ҳарчанд бо 12 хол дар рақобат барои мавқеъҳои болоӣ барояш мушкил меафтад, аммо як бозии кам аз дигар дастаҳо барояш имкон медиҳад то мавқеъи худро дар ҷадвал мустаҳкам намояд. сабаби баргузор нагаштани бозиҳои ду бозии даври ҳаштуми бозии миёни дастаҳои лигаи якум Ҳосилот Динамо ва Сароикамар Исфара ин буд. бояд гуфт ки дастаи тими мунтахаби то синни 19-солаи мо дар бозиҳои ҷоми лигаи араб соли 2021 дар шаҳри Қоҳираи ҷумҳурии Мисри араб иштирок мекунад ва 15 нафар бозингарони дастаи Динамо тими мунтахабро ташкил мекунанд ва онҳо то санаи 26 июн дар бозиҳои гурӯҳии ин ҷом иштирок мекунанд. бинобар ҳамин сабаб мо бозии ин дастаҳоро, бозии дастаи Ҳосилот ва Динаморо ба дигар вақт мавқӯъ гузоштем. дар назар аст ки бозии навбатӣ ҳам даври нуҳум дастаи Динамо бо Барқчӣ ҳам мавқӯъ гузошта мешавад. бозии баргузорнашудаи дастаи Сароикамари Панҷ ва Исфараи шаҳри Исфара ба ҷоми миллатҳои араб 2021 ҳеҷ иртиботе надорад ва бо сабабҳои хос ин рақобати давр баргузор нашуд. дастаи Исфара ҳамчун дастаи охирин ҷадвал то ҳол аз ягон бозӣ баргузор кардааш хол ба даст наёвардааст. гуфтан ба маврид аст ки дастаи шаҳри шимоли кишварро мисли дастаҳои Барқчиву Динамо ҳамагӣ бозингарони ҷавон ташкил медиҳад ки шумораи зиёди бозингаронашро ҳатто хонандагони мактаб ташкил медиҳанд. мушкили асосии дастаро масъулин дар камтаҷрибагии аксарияти бозингарон медонанд. Сароикамари Панҷ бошад дар аввали оғози мавсими бозиҳо аз худ хуб дарак медод, вале бо гузашти вақт исбот шуд ки маҳорату истеъдод ва таҷрибаи онҳо нисбати аксарияти дастаҳои лига костагӣ дорад ва ҳоло дастаи мазкур наздик ба аутсайдерони ҷадвали лига
манзил ихтиёр кардааст. Сароикамар агар аввалин шонздеҳандаи исфара гардад, пас дастаи моҳирро имконият медиҳад то ивазкунандаи мавқеи он дар ҷадвал бошад. Аз ин рӯ бозии ҳассосе дар ин бозии мавқуф гузошта моро интизор аст. нисбати бозии сароикамар исфара инро гуфтанӣ ҳастам ки бояд гуфт ки бозингарон дастаи исфара ин ҳама қисми зиёди бозингарони ҷавонро ташкил мекунанд ва ҳамаи онҳо хонандагони мактабҳои таҳсилотӣ мебошанд ва рӯзи бозӣ ба бевосита ҳам рӯзи бозӣ ба рӯзи имтиҳонҳои давлатӣ рост омад ва аз ҷониби мақомоти ҳокимияти давлатии шаҳри исфара ба унвони лигаи миллии футболи Тоҷикистон мактубо решид ки бозиро мавқуф гузорем. Барои ҳамин мо ба инобат гирифтаи мактуби чиро бозии мазкурро ба мавқуф гузоштем. албатта таҳхонаи дилхоҳ чемпионати футбол макони дастаҳое аст ки нисбат ба дигар дастаҳои аъзои ҷадвал костагӣ доранд. аммо вазъи соҳибони таҳхонаи ҷадвали лигаи якуми мо нигаронкунанда аст. охирин дастаи ҷадвали лигаи якум ҳоло ягон имтиёз надорад ва танҳо ба моҳир муяссар гардид ки бо 3 мусовӣ 3 хол ҷамъоварӣ кунад. бояд гуфт ки айни замон бозиҳои дастаҳои лигаи якум танҳо 8-ум давраш ба охир расид ва зиёда аз 14 даври дигар боқӣ мондааст ва дар ин ҷо ҳамаи кор шуданаш мумкин аст. гарчанде пас аз чанд рӯз бозиҳои даври нуҳуми чемпионат баргузор мешавад, вале то ҳол дар ҷадвал бозиҳои даври ҳаштум пурра нагардидаанд. бо баргузор нашудани бозиҳои мавқуфгузошта кафолати тағйиротҳои зиёде дар ҷадвали чемпионат таъмин карда мешаванд. майдони марказии ноҳияи Ҷаббор Расулов дар ин даври рақобатҳо пур аз мухлисон буд. чунин даста дар доираи рақобатҳои чемпионати мазкур бо яке аз дастаҳои қавӣ ва муддаӣ бозии худро барпо мекард. даври ҳаштуми чемпионат дастаҳои Пахтакор ва Ҳулбугро ба ҳам овард. Қаноат Латипов дар ин дидор имконият дошт ки бо ғалаба мавқеи худро дар ҷадвали чемпионат боз ҳам мустаҳкам кунад. ҳоло дастаи мазкур дар чоргонаи аввали ҷадвал мавқеи сеюмро ишғол кардааст. аз аввали чемпионат онҳо дастаҳои андак бо қуввати чемпионатро пайҳам мағлуб мекарданд. масалан дидор дар даври аввали рақобатҳо бо яке аз дастаҳои фаворит Равшани Зафаробод барояшон саҳлу сода не, балки бо мушкилӣ сипарӣ гардид. дастаи Ҳулбуг новобаста аз он ки дар рафти бозӣ бештар техникаи идораи тӯбро аз даст медиҳад, вале Қаноат Латипов роҳҳои осони ба дарвозаи ҳариф гол заданро мисле ки медонад. аз контрҳуҷумҳо истифода бурдан ягона бурди дастаи ҷануби кишвар аст. онҳо анқариб ҳамаи голҳояшон тавассути контрҳуҷум ба вуҷуд меояд. ин аст ки баъди гузораи чанд давр ҳарифон услуби бозигузории ӯро ҳис карданд ва муқобили сабки ӯ тарҳи худро пеш мегузоранд. аз ин рӯ дастаи Қаноат Латипов инак пайҳам бори дуюм наметавонад ғалаба ба даст биёрад. акнун дар хазинаи рақамии онҳо боз як мусовии дигар зам шуд. агар дастаҳои болоӣ бозиҳои мавқуфгузоштаашонро бо ғалаба анҷом диҳанд, Ҳулбуг бо тафовути 6-7 хол аз онҳо қафо мемонад. Пахтакор қаблан анқариб ҳамаи бозиҳояшро мусовӣ мекард. ин даста ҳамагӣ як маротиба ғалаба кардааст ва 4 мусовии дигарро сабт намудааст. ин аст ки дастаи мазкур аз мавқеъҳои 4-уму 5-ум инак ба мавқеи 9-уми ҷадвал меравад ва ба дастаҳои аутсайдер наздик мешавад. аз ин рӯ дар дидори Пахтакору Ҳулбуг ғалаба кардан барои ҳарду мисли обу ҳаво лозим буд. дидори дастаҳои Пахтакори ноҳияи Ҷаббор Расулов ва дастаи Ҳулбуги ноҳияи Восе дар даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи якум хеле ҷазоб ва пурэҳсос сурат гирифт. ин чорумин бозии сафарии дастаи Ҳулбуг мебошад ки то ин дам дар 3 бозиҳои сафарӣ дастаи мазкур дар 2 тоаш шикаст ва дар 1 тои дигараш ки муқобили дастаи Динамо буд ба ғалаба рӯбарӯ гардидааст. бозӣ дар майдони марказии ноҳияи Ҷаббор Расулов сурат гирифт ки шумораи рекордии мухлисонро дар ин майдон ба ҳам овард. беш аз 3000 мухлис барои дастгирии дастаи дӯстдоштаашон омаданд.
дар қисмати аввали бозӣ соҳибони майдон бештари вақт идораи тӯбро ба зиммаи худ мегирифтанд ва чун ҳамешагӣ шогирдони Қаноат Латипов аз контрҳуҷумҳо истифода мебурданд. Довари асосии дидори мазкур Шаҳбоз Зардов дар дақиқаи шашуми бозӣ рафти рақобатро манъ кард ва сабаби ин ба майдон баромадани бозингари номаълум ё худ бозингаре ки вориди ҳайат нашударо аз ҳайати бозингарони Пахтакор аз майдон ронд ва ба ҷои ӯ бозингари дигарро ба майдон оварданд. ҳуҷумҳои пайдарпайи мизбонон дар дақиқаи 26 бозӣ самар овард ва футболбози беҳтарини ин даста Далер Шарифов ба задани голи аввал даст ёфт. Ногуфта намонад ки Далер Шарифов на танҳо ҳамлагари беҳтарини даста, балки нишонзани рақами 1 чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум мебошад, ки то ҳол ба задани 8 гол даст ёфтааст ва дар рӯйхати нишонзанҳои ин мавсими Лигаи Якум мавқеи аввалро ишғол мекунад. Қисмати аввали бозӣ бо як голи задаи Далер Шарифов хотима ёфт ва қисмати дуюми бозӣ бо ҳуҷумҳои пайдарпайи дастаи меҳмонон оғоз гардид. Ҳаминтар дар қисмати дуюм футболбозони дастаи Пахтакор хеле барвақт ба услуби дифоъкунӣ ё худ ба хатти муҳофиза нишастанд, ки ин боис гашт ки футболбозони меҳмон дар назди ҷаримагоҳи мизбонон бештар тӯбдорӣ намоянд. Шогирдони Қаноат Латипов фурсати голзанӣ ба вуҷуд меоварданд ва дар як ҳуҷум футболбози дастаи Ҳулбуг Раҷабалӣ Холмирзоев аз партофти ҳамдастааш хуб истифода намуда голи ягонаи дастаашро ба ҳадаф расонид. Баъдан футболбозони ҳарду ҷониб фурсатҳои голзании зиёдро ба вуҷуд оварданд, вале то охири бозӣ ба ягон даста муяссар нашуд ки ба задани гол даст ёбанд. Ҳамин тавр бозӣ мусовӣ бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт ва дастоварди ягонаи ин дидор барои дастаи мизбон он буд ки футболбози ин даста Далер Шарипов барои лидер боқӣ мондан дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарини чемпионат ба голҳои худ як голи дигар замн намуд. дастаи Пахтакор бо гирифтани як холи дигар шумораи холҳояшро дар ҷадвали чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум ба 7 баробар кард ва ба ин тартиб дар мавқеи нуҳуми ҷадвал боқӣ монд. Дастаи Ҳулбуг бошад, чӣ гуна гуфтем, дар сафар аввалин мусовии худро ба қайд гирифту дар ҷадвали чемпионат шумораи холҳояшро ба 15 баробар намуда дар мавқеи сеюми ҷадвал боқӣ монд. Ҳулбуг имкон дорад ки бо ғолибият дар даври оянда дар рақобат бо дастаи Саройкамари ноҳияи 5 мавқеи худро дар ҷадвал боз ҳам мустаҳкамтар созад ва Пахтакор низ барои ғолиб омадан болои дастаи Моҳир ба ноҳияи Ёвон меравад. бозиҳои дигари даври мазкур бо истиснои бозиҳои мавқуфгузошташуда ба таври зайл баргузор шуданд. Ваҳдат чун ҳамешагӣ марҳилаи бохтҳои худро идома медиҳад ва зина ба зина мавқеи худро поёнтар мебарад. ин навбат низ дар муқобили дастаи зуртарини ҷадвал Регар Тадас бо ҳисоби 2-1 ба шикаст рӯбарӯ шуд ва мавқеи ҳаштуми ҷадвал фаромад. Равшани Зафаробод низ силсилаи мусовикуниҳои худро идома медиҳад ва бозӣ муқобили Панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ низ чунин натиҷаро ба бор оварду дастаҳо бозии берангу бенуреро дар ин даври рақобатҳо нишон доданд. Барчии Ҳисор бошад ҳамчун дастаи миёнаҳоли ҷадвал бо яке аз дастаҳои сусти чемпионат Моҳири Ёвон бо ҳисоби 1-1 мусовӣ кард. Чӣ гуна гуфтем, бозиҳои даври мазкур бо сабабҳои муайян баргузор нашуд. ҷадвали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум бошад. баъди даври ҳаштум мисле ки он қадар тағйиротҳои ҷиддӣ ба вуҷуд наёвард. Регар Тадас бо 19 хол ҳукмфармоӣ мекунад ва ҳосилоти фархор бошад, бо 18 хол баъди ӯ меистад. ҳоло дастаҳои мазкур бозиҳои мавқуфгузошта доранд ки онҳо метавонад ба вазъи ҷадвалии онҳо таъсиррасон бошад. Равшани Зафаробод ҳамчун соҳиби ҳамешагии ҷадвал дар мавқеи чорум қарор дорад. Динамои шаҳри Душанбе бо як бозии кам ҳоло ҳам дар мавқеи панҷум аст. ин даста дар қатори ҳосилоти фархор ягона дастае ҳаст ки мусовиаш ба 0 баробар аст ва бо 4 ғалабаву 3 бохт 12 хол доранд. Исфараву Моҳир бошанд нуқтаҳои охирини ҷадвалро касб карданд ва аз инҳо танҳо Моҳир имкон пайдо кард ки соҳиби 3 хол шавад. акнун барои Моҳир дастаи рақобатпазир Саройкамари 5 ба ҳисоб меравад ки бо 5 хол мавқеи даҳуми ҷадвалро соҳибӣ мекунад. даври нуҳуми чемпионати мазкур ба мо бозиҳои ҷолиберо пешкаш хоҳад кард ки марказитаринашон ин рақобатҳои ду дастаи беҳтарини ҷадвал Регар Тадас ва ҳосилоти фархор мебошад.
ҷазобияти бозии мазкур дар он аст ки кадоме аз дастаҳо агар ғолиб биёяд пас он лидерии ҷадвалро соҳиб мешавад. Исфара дар майдони худ равшанро қабул мекунад, ҳулбук ба андешаи ман сарои камарро мағлуб мекунад, моҳир барои рақобат бо пахтакор ба ноҳияи ҷабор расулов меравад ва динамои шаҳри душанбе дар майдони худ бо барқчии ҳисор андари майдон мешавад. бозии марказии дигар ки аз рӯи мушоҳидаҳо мухлисони зиёдеро ба майдон хоҳад овард, ин рақобати дастаҳои панҷшер ва ваҳдати шаҳри ваҳдат хоҳад буд. дар 8 даври гузашта ҳамакнун мо имкон пайдо кардем ки минбаъд омори нишонзанҳои чемпионатро барои шумо нишон бидиҳем. чӣ гуна дар боло гуфтем, ҳоло лидерии рӯйхати мазкурро футболбози дастаи пахтакор Далер Шарипов бо 8 гол бар уҳда дорад ва Шавқати Ҳотам аз дастаи Регар Тадаст бо 6 гол баъди ӯ меистад. бозигарони дигар ҳоло баъзеашон бо 4 голӣ даст ёфтанд ва аз ин беш ба касе муяссар нагардид. ин шаҳри даври 8-уми рақобатҳои Лигаи Якуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол буд. ҳафтаи дигар вомехӯрем. хайр.